Салом алейкум, бародарои азиз. Мегӯянд ки харай халгара ахимуна ёлида мешмериза. Шумо хабар ёфтем, дарак ёфтем ки 1 апрел мегӯян раҳоҳӯӣ мешава ба фирм. Ҳама дарак ёфтем. Хай мо чӣ гуфтанем? Мо худованд гуфтанем ки хел обшим ободиё боша. Ин раҳо ҳушиянам як давлатай. Бо ҳар як бародари мо шумо бихезан биёян кор кунанд. ҳозир ҷура бародаро дар инҷа ман ютуб данестам я видео кистам. Боз ман инҷа бародаро лёчка қафидаги лёчка қафидаги на лёчик баромад ку на бародарам. Салом алейкум, мами бародарам подписчикои бародармо лангари. Ҳаматон созен хубин, тенҷин, саломати хубай. Мо амина фаҳмидем ки меган рӯзи якам раҳо шуда мешавад даста бародаро. Ана иҷа гап дига ки мо дарк шуда шавиш хисандем ки худо мегӯем ки шуда шон ки бародарои ки шуда дорон ба хизам биёна не ки ҷа но дора ки чӣ ба дар чизлай сим не дим не ва имина дар якам мақсад рӯзи чире ку килмда рӯз дoro бош мегӯям гелас та ҳама ҳаста о не ки мо ба даргоҳи худо зора мекунем акам рост бигӯя ҳамин рост бароява бародаро гуфт гапо бихизан одамое ки нужда садора навамраи мовори ба хизам биён. Баъд як эълони дига миллион абура гап занам инҷа. Гап зада шансай. Ана бародаро дар фурсати муносиб фурсати муносиби истифода буда. Аввал ҳамаи подписчикои лангара як бор дига ба ҳамин канали хеле хушомадед мегӯям гӯштем бародаро. Ҳамин ҷои кори ки ҳамин бародар эълон кард инamo дар он ҷои кори дар хуб бошем. Шароитош хубай. Хай мегӯям ки шунидан ки ҳай бояд монанд дидан. Бием бачо се вақт хӯроки гарм, ҷои хоб, оқи ба пол программаш шокат мета, либосот мета. И хеле агар моз бугум ки як хета дар хонат падар намекунам гӯй падар дароб мега дар видео гуфтисай. Не ки тошто хезем бинами гуфтагиёи мо набоша мислоямон. Мо тошто дар салон ҷавоб мегӯем. Се вақт хӯрок ош, макарон палов, гречка, сарда шабринҷ, тахм оқи гуфт гапо ина ранг бина ҳол писай вазмо ина инҷа бо аймон одамои баақл ҳастанд инҷа да боли агар шумо тавон сухан кунанд ана барои бародаро биёед кори мардакия гапа мардакш кори мардакия не ки ҳамин гуфт гапо да ҳафта баъд сум иншолло итари ҷо бовар ки ками дар кам меғалта бием бародаро амун қайгам гуфтем як ҳамин 50-60 нафаршен ки чамон астатка пур мешава. Бием бародаро бароям қадар дар ин бадар 24 соат барои шумо бозай боқӣ дар панои худо бошем бохай боли видеои нав шумо ба ҳамни худо ай пешаре ку даршинем бафромон боли пага пранго ай пешада пранг кадагием пага дар каналем бародар муфуриш метем и бародар ай худ ягон сукон бохай барои подписчикои зинда бошем бародаро. ҳамаш бародарам меояд ин мардак драя реклама кадиса. Ҳам хеле бародарои азиз дар амони аллоҳ бошен. Худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Хай мо дуо гӯем ки ана пешравиё бошад. Дар ҳамин видео ман мумкин як муддати дарози ҳозир мумкин як 20,000 просмотр бигирава. Ака просмотр лайк шумо да интерес нестая просто ба хотири ки бача хай моро бачи мекам набинем. Форматат чен се рӯза мебинем бародаро ай результатиш мегӯем шуморо. Хубе ки одамон қарзо рамҷа наяд. Яки шукр мекунам бародаро васада ширикдо айчи қарзо нестем. Мақсад сухан ки баъди 3 рӯз мегӯем чанд қа просмотр гирифт. Бо пага иншолло як пранки нав иншолло пага бедагар бародар танҷ сел боша фош метеем дар шухиям кадан дар курак ҳама ҳамин гапҳои мо ҳамин қаменатҳои мо ба хотири шумои бародарои азиз бенам мақсад ки бием бародарои бекор кор кунем вақта гуфти гапо беҳуда нагзаронем ба худо қасам ҳамин кора е бача се вақт рокет мета ҷои худ мета пастелта ҳар ҳафта алиш мекунад як галаш утяҷа як гал паладак туфа дига чӣ бита декла айнима доктор афтан раҳмат ман қабул ки гирифтам дударам раҳмат ҳамин додарам не ки як дар навор биёда фарански туй дора қабул ҳамин падаркарам ва қабул кардам ҳамин подписчикои лангари окуям ина подписчикои лангари ман ҳамин айноми шумо қабул кардам игла кай кам Торкистон рафтам бо дашмо ишон метам бебарам айноми айн бобои лангари муно лафон ду кай кунӣ дар амони аллоҳ бошен.
خداوند نگهبانتان باشه.